Салом алейкум мухлисо. Пас нахе, пас габзан, инҷа запис рафтестан. Я шоинам ёр. Бабаш ҳамадан маълум ай, намефаҳмонем. Яйка ба қурбақав самақа десам, наздиқат як дӯсти наздикмон мехонемаш. Яда ҳаямалш мегӯяд, хируш мегӯй нафаҳмидам. Медони дар рӯзи камера баъда ба чӣ мешавад? Салом алейкум мухлисони азиз. Хеле буд ки пешравиё дар канали мо набуд, ай тарафи мо нашид, ай ҳаматон бахшиш мепурсем. Сабабам дошт, сабабша намефаҳмонем, ба ҳама маълум ай. Неки кӯшиш кардем ки як треки нав тайёр кардем. Умедворам ки ҳаматонда маъқул мешава. Припевшам як дӯсти наздикмон мехона. Пеша mp3-ша тайёр партофтан хостем ки як видео кунем, овози зинда қати пешкаш шумо кунем. Баъд як чизи дигара хотиррасон мекунем ки аиҷа уса насиб худо хоҳад дигар трекора пешаи сабти тайёрша партофтан ба овози зинда мехонем. Мақсад агар мухлис қабул кард, халқ қабул кард, мо ҳам чиза кӯшиш мекунем ки ҳам mp3 ҳам оянда клип ҳам кунем. Агар мухлиса маъқул нашид, ямашаи комментариҳое ки шумо дар поёни видео менависен, ҳаму зависид мекунад. Марҳамат фикротона бинависен. Агар хоҳиш дошта бошем ки ҳамин чиз бироя пешқаши халқ шава, мо кӯшиш мекунем. Барот якта ҳайт барош чандон нафари ӯ ки яки барош ай баҳри ҳама мегзари ту беақлаш бирез нигоҳ карда суратоша ӯ да пишти дига кас мона пайи нохуноша ӯ да таи дига кас зоракна оҳистак ту истода баргаштанша ай худо зорак ту орзука истоданша да барот ба фата ӯ шабпараки шабонат имшаб да хизматай ӯ расх кунан танаҳо шаба газидан ту шава рӯз ки ба хаёли ӯ ишқ варзидан ӯ беҳаё дар оғӯши дигаре белибос ту ӯра ай худо талаб ки рӯи ҷои намоз дига барои ӯ ту як ҷои холии ози ӯ элита на ту бугӯ ки ними ҳаёт сарфи репу мусиқӣ кардӣ натиҷа атрофа бин монди ки қатӣ Нигоҳ дорам чашмоира ки нигоҳ дорам сини ман ту мешавӣ ай ман механдӣ ту бо дигар дили ман мешатика барои ту мешам дигар Нигоҳ дорам чашмоира ки нигоҳ дорам сини ман ту мешавӣ ай ман механдӣ ту бо дигар дили ман мешатика барои ту мешам дигар Дига одат ки дарди дил куни қатъи соят ки ғайри ӯ ҳама ай ту рава дар ниҳоят ӯ беҳаё зери пока қалби ошиқта ту сабаб напур сабаб кисаи холитай ки ӯ беҳаё дани мирафт даста сар дод имрӯз ҳавас бурдаш пул мебараш фардо ту интизори бахшиш бигар пешаймонам асос ки ту худат бад бахшида метонӣ дида сирхии гарданоша да зери шарфаш нақши дастои дигаре нарафта ай баданаш дониста ки рӯи зонуи дигаре ҷош буд лабои дигаре навозишгари лабош буд ӯра бахшиш бугӯ бад обурӯ тафидо ӯра салом бугӯва номуста алвидо барое ки хиёната бахшиданаш яъне як бор хиёнатат кард дуюм бор чӣ бане Нигоҳ дорам чашмоира ки нигоҳ дорам сини ман ту мешавӣ ай ман механдӣ ту бо дигар дили ман мешатика барои ту мешам дигар Нигоҳ дорам чашмоира ки нигоҳ дорам сини ман ту мешавӣ ай ман механдӣ ту бо дигар дили ман мешатика барои ту мешам дигар Нигоҳ дорам чашмоира ки нигоҳ дорам сини ман ту мешавӣ ай ман механдӣ ту бо дигар дили ман мешатика барои ту мешам дигар